این گلبدنجان همش که بهتر میشه دا همون خیر و گاو همش سر کرده تا کوارتیره تو ماشینه بهتر بمیبرادا خونه پونه کم بودیش نیست باشه که حق کنه بعد ماشینچه ستنگچی ترنگچی قد قومتش خیلی موشکی دست می ترنگ استوس با اونده ترنگ خودت میبینی که من باور نمیکنی بالون زینیش نفپنا 4 بالون یک خیل سال 2006 главный мотор 1.6 твин порт беванус техосмотри машин mana нечи 1 2 3 4 4 моҳ дига срокаш ай 4 моҳ ҳоли маза мекунӣ қомат рост машин шиштагӣ хистагӣ не як хел ҳар як зазорош мошини мана зазорчиш дидия ҳамин чӣ хел бошад мана ҳамин хел омода қабул мекунӣ ранги рӯш тоза пӯст шалақ тарошдагӣ харошдагӣ ҷоша ман надидосиям бо ту худат омода ачкичиам ту мебинӣ дудудудун ка полни проверка ка гӯш пес зада зада гӯши деҳқонба бо арзон када мегирӣ мана балон чиста зимни 4 балони як хел дидия тамом ҷонон мана салона дидия тоза бӯлади яка тозаам немешад ду электро ду мулти ду тарафа механика печка кондитсионер пробег 270 та мана ми ҳолат овози мотораш паст бо харидор аниқ бошега омада гӯш пес зада зада савдо мекунӣ нархи мошина ман 70000 сом фурвардам бо мошин савдо мешад биё бен маъқул кун савдо кун бартер ба ҳам чизи ҳақ хонад ба аваё рустӣ кашола пуштора ка овардан мегирӣ мошина гром рафтан мегирӣ шаҳри хуҷанда қарор bo'ldim қарор дорад